дар вилояти Суғд гирифтории сокинон ба бемории саратон то ҷое коҳиш ёфтааст. Дар ин бора Ҳабибулло Хайруллозода, сардори раёси тандурустии вилоят, зимни нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Бино ба маълумоти ӯ, давоми соли 2024 дар миқёси вилоят 1499 нафарро бо нишонаҳои бемории саратон ба қайд гирифтанд, ки ин омор дар қиёс бо соли гузашта кам арзёбӣ карда мешавад. ҳолати фавт аз ин беморӣ бошад дар ин давра 645 ададро ташкил додааст. мо шаҳру нояҳокитиам корбарӣ кардосим. ҳафтаи гузашта пешгирии бемории саратони гарданаки бачадон ҳафта гузашт. Мана бо ҳамроҳи маркази репродуктивӣ ва маркази саратоншиносии вилоят дар шаҳру нояҳо гузарондани ҳамин иқдомот аксия ба роҳ монда барои дарёфти саратони гарданаки бачадон зиёда аз 3000 нафар ранохшмоанда 39,000 нафар занҳо муоина карда шуда. калпоскопия ҷанбастиша ман нагифтиям чанд қадар шуд? ройгон. иттилоъ дода шуд, ки гирифтории кӯдакон ба бемории саратон ҳоло дар миқёси вилоят дар умум 357 нафарро ташкил медиҳад, ки аз ин теъдод 33 ҳолати нави сироятёбӣ дар соли 2024 ошкор шудааст. Бояд гуфт, ки барои пешгирии бемории саратон ва роҳҳои табобати он дар шаҳру навоҳии вилоят мутахассисони соҳа ҷалб карда шуда барои корбарӣ бо аҳолӣ муваззаф шудаанд. Дар ҳудуди вилоят беморшавӣ дар соли 2024 321 ба 100,000 аҳолӣ баробар аст. Ин зиёд аст ё кам аст? Агар дар муқоиса бо давлатҳои бо кишварҳои Аврупо, Амрико агар гирем, агар ин хеле паст аст, зеро дар онҷо дар он кишварҳо беморшавӣ ба 500-700 ба 100,000 аҳолӣ мерасад. нишасти матбуотии раёси тандурустии вилоят дар якҷоягӣ бо ду ниҳоди дигари тиббӣ, хадамоти назорат дар соҳаи тандурустӣ ва маркази назорати давлатию санитарии эпидемиологии вилоят баргузор гардид. иттилоъ дода шуд, ки ҳоло вазъи эпидемиологӣ дар вилоят мӯътадил буда, танҳо хуруҷи бемориҳои мавсимӣ ба мушоҳида мерасад. сардори ниҳоди мазкур Султон Раҳмонзода таъкид кард, ки давоми соли 2024 бемориҳои сироятии хавфноки тезпаҳншаванда ба монанди вабо, товон, гулизиндонак ва домана байни аҳолӣ ба қайд гирифта нашудааст. бемориҳои сироятии ниҳоят хавфноки тезпаҳншаванда ба монанди вабо, товон, гулизиндонак, домана ва таби хунин ба қайд гирифта нашудааст ва ба таври дар паёмакҳои шабакаҳои иҷтимоӣ имрӯз оиди паҳншавии бемории метапневмовирус, ки имрӯз дар давлати чин, дар мамлакатҳои ва ҳамсояи мо Ӯзбекистону Қазоқистон ба қайд гирифта шудааст, ягон вайи воқеӣ надорад ва мо аз тарафи вазораи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай вокуниш ба ин паёмакҳои бардуруғ расонда шуд ва мо низ ба тариқи телевизион ва шабакаҳои иҷтимоӣ ба мардум расонидем, ки ин ягон вайи воқеӣ надорад ва дар ҳолати пайдо шудани чунин бемориҳо мо албатта бо намояндагони васоити ахбори омма ва аҳолӣ ҳатман корбарӣ мекунем. таъкид гардид, ки мутахассисони маркази назорати давлатию санитарии эпидемиологӣ ҳамарӯза бо сокинони шаҳру навоҳии вилоят корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ мондаанд ва барои пешгирии бемориҳои сироятӣ, инчунин хуруҷу паҳншавии он чораҳои зарурӣ меандешанд. Фарзона Шамсиева, пресс-сатиҷи шаҳри Хуҷанд.